Дӯстон, салому алейкум. Ҳамакаса хуб ҳастен, саломат ҳастен. Имрӯз бошад пакарини телефонҳои Samsung серияи A-ра дар соли 2024 ҳамаша ҷамъ кардам ва худо хоҳад ози нархҳои ҳамаша қатъи характерашон кароки карда мегзарам ва агар ки шумо обзори ҳамаша хоҳем ё ки обзори кадом серияша хоҳем, дар комментария фикратонро нависен. Худо хоҳад именно обзори ҳамун телефон якум шуда мебурад ва ҳозир бошад ман шумо поли характерашон каротки ва нархҳошон гуфта мегзарам. Агар ки шумо хоҳем ки нархҳои актуални ҳамаи чиза бинед, телефонҳоро бинед, дар Telegram медроен. Телеграмда Realphone Москва гуфтани канал ҳаста. Канали магазини Муай. Метавонед ки дар инҷа даромада мисол нархномаи телефонҳоро бинед. Ман мисол ҳамин саҳар пафтадам ина нархҳои Samsung ҳамаш буромадаги инҷа да. Ва метавонед ки бемалол нархҳои актуални ҳамин телефонҳоро дар онҷа бинед ва ссилкаи Telegram канал дар описание мешавад. Ва нигоҳ кунед. Якум телефоне ки дар соли 2024 серияи A Samsung буровардаги Samsung A05 ки процессори ин телефон Mediatek Helio G85 яке аз процессорҳое ки дар телефонҳои средни, яъне ки буҷетни зада мешавад ва нархи ин телефон примерно 10500 рубл сар мешавад ва нархи актуалниш дар магазини мо дар нигоҳ кунед 10500 рубл бо ҳаста 128 12000 рубл ва дигар нархҳошам инҷа дидамтон мумкин аст. Метавонед ки ба прогид дар Telegram канал мебинед хитон ва дута камера дорад. Чиқар дестен дута камера дорад. Камераи якш бошад масалан камераи пеш дорад бо фронтални пеш 13 мегапиксел, камераи қафош бошад якш 48 мегапиксел, якш бошад 2 мегапиксел ташкил мекунад макро камерай ва бошад телефони демгимон нигоҳ кунед A05 A15 калонай и 57 и бошад 65 масалан и 67 ва иш бошад 65 яъне ки размери калони ози дигар рола бозӣ намекунад. Так что и беқувваттар нисбат ба A05 A15 ва A15 бошад процессори A15 бошад Mediatek Helio G99, камераи асосиш 50 мегапиксел, экрани телефон бошад 90 ГГц, экран Super AMOLED, экрани телефон бошад IPS, иран бошад 90 ГГц, лекин ин Super AMOLED, яъне ки экрани кайсаи ҳама баланд задагани телефонда. Камераи пеши бошад фронтални камераш 13 мегапиксел ташкил мекунад. Как обычно ҳамаи комплектҳо дар ҳамаи телефон дар комплектш як чиз дорад. Всё. Ман пример i15 нишон метавонам, чтобы ки вақте эконом кунем, ҳамаша отдельно нишон дода нагзарам. Коробкада просто як чиз аст. Кабел и документация. Всё. Дар серияи A, яъне ки Samsung дигар ҳеч мондагӣ нест. Только кабел аст, документация аст. Масъалаи блок, масъалаи чихол ва стеклоро бардоро отдельно мехаред. Если барои харид кардан медонед ки куҷо муроҷиат кунед. Магазини Realphone ҳама вақт чизои реалнира шумода прилагат мекунад. ҳамин рақамое ки дар рӯи экран дестен, ҳамин рақамода занг зада муроҷиат мекунед. Албатта доставка ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон низ ҳаст. Ва комплекти дигароша нишон наметем, муҷаллака фаҳмидем ки дар ҳамаш як хелай, барои ки коробкаҳо размершон мебинед ҳамаш як хелай. Ва A15 3-4 расветка дорад. Ин расветкаҳошон дар рӯи экран дестен сафед, яъне ки кабуд мешавад, сиёҳ, тиёмни синӣ ва свети кабуд мешавад, кабуди осмонӣ синӣ мешавад ва зард мешавад. Бардори азиз, мо бисёр бачаҳо чиста свети мардона бисёртар ҳамин света мегиранд бачаҳо. Хай бо касе ки мисол мехоҳад ки чизи ярки харидор кунад, сафедша харидор мекунад. Ва нархи телефон бошад дар ин момент дар магазини мо 14000 рубл сар мешавад ва иран дорад 4/26, 6/28 тага ва 8/56 тага. 8/56 тагаш 18500 рубл хато накунам агар. Ва A25 фарқ байни A15 ва A25 дар ҳамин ки якумаш қафои дизайншон фарқ мекунад. Ай камтар дизайнш ранги чӣ омадаги задни фони музикални чизое ку диска клубон ку ам хеле омадаги карочи хел камтар вид додаги ва матви ай бошад глянси холия ранги шиша метавад и как матви метавад. Лекин ирам се камера дорад. Камераи асосии ирам 50 мегапиксел, якташ бошад 8 мегапиксел, дигариш 2 мегапиксел. Фронтални камераи бошад 13 мегапиксел, Super AMOLED экран дорад ва экран бошад 120 ГГц кор мекунад. нархи телефонҳо бошад дар магазини мо 20500 рубл сар мешавад. Дар ин момент дар магазини мо аст 6/26 тага дорад, 8/56 тагаош ҳастанд ин телефон дорад. Ана ин телефонҳо муҷаллакай оперативкаҳои шашо ҳамино буданд. Ман тез гап застам. Чикор кунам? Ман ҳамино мухтаҷ дагам. Если агар ки камтар масъал тез гап зани ма шумо да камтар вазмин кес бошад, видеоро айсар тамошо кунед, чоткаи бад меша. Лайк ёдот намрод. Ва ана ин телефони Samsung A35. Samsung A35 8/28 дорад, 8/56 тага дорад. Ана ҳамин телефон. Ин телефон да A18 дорад. Телефонҳои пешинон A18 надоштанд. A18 дорад, экран Super AMOLED 120 ГГц экран кор мекунад, чистота обновление. Ва процессори телефон бошад Mediatek Dimensity 1380 ки процессори соли гузашта дар Samsung A54 именно ин процессор истифода бурда буданд. Камераи асосии ирам 50 мегапиксел ва камераи пеш фронталиш бошад 16 мегапиксел
ташкил мекунад. Дар комплектация инам только кабел дорад ва дар дриёб свободна кор мекунад. Дар 1 метр чиқриёб то 1 соата свободна метавон кор мекунад ва метавон ки харидорӣ кунед ва нархи телефон бошад ай 29500 рубл дар магазини Realfon дар ин момент дар фурӯш ҳаст. Аллакай шумо метавонед ки бемалол заказ кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон низ дорем. Хеле гуфтам, нархҳо ҳамаш дар телеграм-канали Realfon Москва албатта мешавад. Ва албатта телефони ҳама последний ки телефони Samsung дар серия А бировардагай, телефони Samsung A55 ки ин телефон 8x128, 8x256 ва 12x512 дорад, лекин ҳозир дар Россия ман надидам ҳамин телефон. Если омад, ҳатман бо шуморо хабардор мекунам. Экрани Super AMOLED 120 ГГц кор мекунад. Процессор боша, процессори нав задагай дар телефон. Именно компания Samsung Exynos 1480 процессори навай, оли дига компаниҳо надидам. Фарқ байни A35 ва 55 дар чи гуфташ, агар шумо презент хоҳед, дар ин рамкаи ин телефон пласт насай, ай бошад металлай. Вақте ки дар дастон ҳар чиз я ҷоя меқапен, уже алка даст чак махана хурдесай. Ин маънои дорад ки металлай, ай бошад просто пластик. Атак ҳамин фарқ мекунад. Баъд я фарқи дига ҳам дорад. Ин инҷа антенна меган ира. Ин инҷа нигоҳ кунеда, аҳамият додиста бошед, инҷа антенна дорад. Десен? Мисол касе ки ин инҷа нигоҳ кунед, антенна дорад, фарқ мекунад. Дар чиз бошад, дар Samsung A34 нестай ҳамин чиз. Атак дизайни ҳардаш яхира. Ягон чиз фарқ мекунад. Даҷи размери экрани ҳардаш 6.6. Диагонали экран 6.6 диагонал дорад. Ба ин хотир фарқ намекунад. Даҷи пеш фарқ мекунад ки ини камераи фронталиш десен ҷудо буд, ятиш часпидаги буд. Даҷи ҳозир ҳардашам як ҷоя кардаган да. Просто то да даст дами парбобар мекаби хид намекуниша. То ҳамин нозикиёш аҳамият нати. Ви хатча просто хатча нестай, и антенна ҳисоб мешавад, бардори азиз. Ва нархи ин телефон бошад дар магазини мо дар ин момент ай 3500 рубл сар мешавад. Худо накунад ҳозир беснида бу чиқадр бона бача дурӯғгӯ ала. Хоб ай 33000 дидем, ай 33000. Хоб нархи ин телефон бошад Samsung A55, яъне ки 8x128 ҳозир дар магазини мо ҳаст. Нархи 33990 рублай. Нав пачка 1 сол гарантия дорад ва 8x256 тагаш. Так. Ма барои ки нархҳо нав баромадагин ҳозир зиёд кардаги нестамшон. Ба ҳамин хотир 8x256 тагаш 36990 рубл. Телефон 8x256 тага памят дорад. Ва бардорие ки шумо таксист кор мекунед ё ки барои навигатор экран качествои зур дар кораатон мефортон кинора свободна ба качествои ай ҳама зур тамошо кунед. Тавсиятон метавонам ай A15 боло саркардаги телефон харидорӣ кунед. Барои ки экран Super AMOLED ай 90 ГГц боло ай. Ва вақти памят харидорӣ карданда, албатта агар возможност бошад ай 6 оперативка боло бихарен. Агар касе возможност надорад, хорошо ай 4 поён. Лекин 4 харен. Лекин 6, 8 минимум. Барои ки чӣ қадр телефон хубтар бошад, ҳамон қадар бисёртар истифода мебаред ва роҳат карда истифода мебаред. 1000 рубл экономика, 1000 рубл 5 дона шаурма мешавад. Зато 5 шаурма як рӯз, як моҳ да ё ҳафтада камтар хӯрдӣ, лекин зато телефони зур истифода мебаред. Қай совети как агар ай мара калон боши, как додар қабул ка, агар майда боши, как ака қабул ка. Ва агар телефон харидорӣ кардан хоҳӣ, магазини Realfon дар хидмати Хитай. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дорад. Рақамҳо барои муроҷиат дар рӯи экран. Ҳар рақамҳо дар WhatsApp кор мекунад. Магазин ҳама рӯза кор мекунад, аз соати 10 сар то соати 10 бегара. Адресои мо бошад шаҳри Москва, метро Бутырский, 4-ум вахт, торговый центр Зеленый. Магазин метавонед биёед любой вақт, телефон дар наличие аст, харидорӣ карда, худтон проверка карда, гирен аплат карда бадравин. Ва ҳозир дар охири видео чиқа магазин омода нишонтон метиҳам. худтон хай мебинед. Худо хоҳад дар ҳамин ҷоя сайри апелачо чақчақ мекунем. Нархҳо дар телеграм канал ҳастанд. Ин телеграм канал буромад, метавонед ки дуромада полни обуна шавед, баъд нархҳоро тамошо кунед. Худтон эҳтиёт кунед. Қайти шумо буд Умедҷон ва шумо будед дар канали Умедҷон Техноблог.